майдони асосии боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи абулқосим фирдавсӣ ноҳияи фирдавсии шаҳри душанберо ин навбат кишоварзони ноҳияи ҷайҳуни вилояти хатлон дар ихтиёр доштанд. ҷайҳун яке аз ноҳияҳои аграрии мамлакат ҳисобида шуда, саҳми кишоварзону хоҷагидорони он дар таъмини амнияти озуқаворӣ назаррас мебошад. ҳосили майдонҳои кишти ин ноҳия маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ пайваста ба бозорҳои мамлакат аз ҷумла бозорҳои шаҳри душанбе бароварда мешавад. дар асоси нақшачорабиниҳои дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо иштироки роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи ҷайҳун ва ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе дар боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи абулқосим фирдавсии пойтахт намоишфурӯши маҳсулоти кишоварзии ноҳияи ҷайҳун баргузор шуд. дар намоишфурӯш маҳсулоти кишоварзӣ бо нархҳои нисбат ба бозор арзон пешниҳоди сокинону меҳмонони пойтахт гардонида шуд. ноҳияи ҷайҳун яке аз ноҳияҳои аграрии ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳисоб меравад. ин сол хоҷагиҳои деҳқонӣ қаламрави ноҳияи ҷайҳун дар самти сабзавоткорӣ майдони 3700 гектар кишти сабзавот гузаронданд. аз он 170 000 тонна сабзавот истеҳсол карда шуд. айни ҳол аз ноҳияи ҷайҳун 75 тонна маҳсулотҳои кишоварзӣ ба намоиш ва фурӯш гузошта шудааст, ки ин ҳам бошад бо нархи арзон пешкаш карда шудааст. дар намоишфурӯши кишоварзони ноҳияи ҷайҳун як дона тухм бо нархи 70 дирам, пиёз 1 сомонию 50 дирам, картошка 4 сомонӣ, помидор 3 сомонӣ, бодиринг 4 сомонӣ, карам 2 сомонӣ, сабзӣ 2 сомонӣ, тарбуз ва харбуза 10 сомонӣ, қаламфури булғорӣ 2 сомонию 50 дирам ба фурӯш бароварда шуд. сокинони ноҳияи фирдавсии пойтахт аз ташкили намоишфурӯши маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи ҷайҳун изҳори хушҳолӣ намуда маҳсулоти ниёзи худро бо нархҳои дастрас харидорӣ карданд. имрӯз дар боғи фарҳангӣ фароғати ноҳияи фирдавсӣ мо ярмаркаи фурӯши маҳсулоти ғизоӣ ба роҳ монда шудааст. нархи маҳсулотҳои кишоварзӣ нисбатан ба бозор арзонтар ва дастрас мебошад. агар ки як аз номи тамоми ҳамин одамое ки дар ин боғ ҳастанд ба аҳли заҳмати ноҳияи ҷайҳун ташаккургӯӣ меарзад, чунки ҳам нархҳо арзонанд, ҳам маҳсулот тару тоза аст, ҳам одамое ки хизмат мерасонанд хеле мардуми ҳалиманд. хотиррасон мешавем ки шурӯъ аз 1 июл то 3 сентябри соли равон дар боғҳои фарҳангӣ фароғатии пойтахти мамлакат шаҳри душанбе шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ намоишфурӯши маҳсулоти кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ, таомҳои миллӣ ва барномаҳои фарҳангию фароғатӣ баргузор менамоянд. бояд гуфт ки ин иқдом бо мақсади таъмини сокинони пойтахт бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ ва бо нархи нисбатан арзон ва фароҳам овардани фароғату истироҳати онҳо роҳандозӣ шуда метавонад барои пешгирӣ аз ба таври сунъӣ боло бурдани арзиши маҳсулот дар бозорҳои шаҳри душанбе мусоидат кунад. дар қисмати дуюми рӯз аз ҷониби аҳли фарҳанги ноҳияи ҷайҳун чорабинии зебоии фарҳангӣ бо баргузории намоиши ҳунарҳои мардумӣ баргузор шуд. пеш аз оғози чорабинии фарҳангӣ ҳозирин аз дастовардҳои сокинони ин ноҳияи аграрии кишвар дидан намуданд. ҳунармандони чирадаси ин ноҳия дар як гӯшаи боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи абулқосим фирдавсии пойтахт намунаи ҳунарҳои худро намоиш доданд. сипас аз ҷониби аҳли фарҳанги ноҳияи ҷайҳун баҳри болидахотирии сокинону меҳмонони пойтахт барномаи рангини фарҳангӣ доир карда шуд. зимни ифтитоҳи чорабинӣ масъулин суханронӣ намуда аз солҳо ваҳдат ва суботи саросарии тоҷикистон ва дастовардҳои беназири он сухан гуфта иброз доштанд ки ҷумҳурии тоҷикистон дар муддати кӯтоҳ ба комёбиҳои азиме ноил гардидааст ва дар ҷаҳони муосир мақоми худро пайдо кардааст. маҳз ҳамин гуна чорабиниҳову ҷамоматҳо аз оромӣ ва сулҳу суботи кишвари азизамон гувоҳӣ медиҳанд. барномаи фарҳангӣ бо дастагули шеъру таронаҳо ки муҳтавои он васфкунандаи садоқату вафодорӣ ба арзишҳои миллӣ буд хотири ҳозиринро шод намуд.